ассалому алайкум дӯстони азиз, хушомадед ба канали Домти J. айни замон дар маҳаллаи Навбаҳор қарор дорем, ноҳияи Сино. Аз ин тараф Гипразем ва аз ин тараф бошад заправкаи Тоҷирон, канечкаи маршрутка ва автобусо ва аз ин тараф бошад давоми маҳаллаи Навбаҳор. Хонаи фурӯшии имрӯзамон дар мана ҳамин бинои навастройка ҷойгир аст. Бисёре бад гап намезанем, рафтем. Марҳамат дӯстони азиз, худи бинои истиқоматӣ аз 11 ошона иборат аст. Хонаи фурӯшимон дар 9 ошонаш ҷойгир мебошад. дар бино албатта ки лифт кор мекунад ва худи хонаи фурӯшӣ ду хонага мебошад бо масоҳати 48 метри квадратӣ. Навормона ҳатман то охира тамошо кунед. Баъд аз сабти хонаҳо нархи хонаро эълон мекунем. Марҳамат, шурӯъ мекунем. Якум ҳуҷраи истиқоматӣ, дуюм ҳуҷра, ошхона ва ҳоҷатхонаву ҳаммом. аз якум ҳуҷраи истиқоматӣ шурӯъ мекунем. Марҳамат дӯстони азиз, чӣ хеле ки мебинед хона бо таъмир мебошад ва таъмирашам хуб аст. ин бошад дуюм ҳуҷраи истиқоматӣ. хона дар маҳаллаи Навбаҳор ҷойгир аст, минтақаи Гипразем, ноҳияи Сино. дар наздикиаш ҳам мактабо аст, ҳам боғчаи кӯдакона ва ҳам масҷид. инҷо бошад ошхона дӯстони азиз. ва боз дар наздикии хона бозори Вориси Сомон, мактаби 91, деҳқонбозори Гипразем. бо транспортам умуман мушкил нест. хона дар наздикии канечкаи маршруткаву автобусо мебошад. ва ин ҳоҷатхонаву ҳаммом. хона бо барқ ва об таъмин аст. нархи хона бошад 420 000 сомонӣ. боз савдо мешавад. рақамҳои соҳиби хона дар рӯи экран. рақамҳое ки охирашон 299 мебошад. ватсап доранд. аз номи канали Домти J барои маълумоти бештар занг зада пурсон шавед ё ин ки боз хубтар мешавад омада аз пеши дида савдо кунед, чунки нархи хона барои харидорҳои аниқ савдо мешавад. марҳамат дӯстони азиз, ва ба ҳамин навор мо ба анҷом мерасад. раҳмати калон ки моро то охира тамошо карден. барои реклама ба рақамҳои 927 14 55 15 танҳо дар ватсап ё ин ки телеграм муроҷиат кунед. то боздид барори кор. худо нигаҳбон.